Бо саломи дигарбора ба якояки шумо, бинандагони азиз. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам, бозам дар хизмати шумо азизон аз Прага. Соат ба вақти ин ҷода ҳаст ва чун ҳамеша дар чанд дақиқа дигар ман барои шумо хабарҳои тозаро мегӯям ва ёдатон наравад, ки 3 соат пас дар ҳамин ҷо шуморо дар пахши мустақим дар барномаи хабарӣ бо гузоришҳои рӯз аз Тоҷикистону ҷаҳон мунтазир хоҳам буд. Хуб, бинандагони азиз, мехоҳам аз он шурӯъ кунам, ки ба ҳангоми пахши мустақими Навиди бомдодӣ субҳи имрӯз чанде аз шумо дар бораи сару садоҳо вобаста ба барқарор шудани ҳаракати қатора ва ё поездҳо аз мо суол кардед. Ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонам, ки ҳафтаи гузашта Шӯрои роҳи оҳани кишварҳои СНГ ё худ Муштаракулманофеъ нақшаи равои қатораҳоро дар сурати кам шудани хатари эпидемиологӣ байни ҳамдигар таҳризӣ карданд. Яъне ин танҳо нақшае аст, ки ба ҳангоми иҷозати равои қатораҳо кишварҳои СНГ аз рӯи он амал хоҳанд кард, вале ҳанӯз ба кори қатораҳо иҷозат дода нашудааст, то байни кишварҳо ҳаракат кунанд. Марзҳо байни давлатҳо, аз ҷумла Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Русия, баста боқӣ мемонад. Ҳамон гуна ки медонем, аксари муҳоҷирони тоҷик ин шабрӯз дар шаҳрҳои гуногуни Русия ҳастанд ва бештари онҳо тариқи ҳавопаймо ба ватан рафту омад мекунанд. Ва рӯзи гузашта як суҳбати муфассале доштем бо сафири Тоҷикистон дар Русия дар мавриди парвозҳои чартерӣ, нархи билетҳо, усули номнависӣ ва дигар масъалаҳои марбут ба инро, ки метавонед дар барномаи хабарии дирӯза ва ҳам дар шакли комил дар Озодӣ Видео Ютуб тамошо кунед. Бинандагони азиз, дар сурате ки агар дар парвозҳои байни ду кишварҳо, яъне парвозҳои мустақим ё ин ки ҳаракати нақлиёт ва ё ин ки ҳаракати қатораҳо ягон дигаргунӣ шуд, мутмаин бошед, ки мо якум шуда шуморо дар ҷараён мегузорем. Аммо мутаассифона ҳоло дар ин замина ягон хабари наве нест. Наздикони раиси бахши ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ дар Олмон Ҷаннатуллои Комил мегӯянд, мақомоти интизомӣ дар ҷамоати Себистон ва шаҳри Душанбе пайвандонашонро таъқиб намуда, фарзандонашонро ба боздоштгоҳи мақомоти амниятӣ андохтанд. Ҳуснигул Шарифова, ҳамсари бародари Ҷаннатуллои Комил, рӯзи 7 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, 3 рӯзи пеш ба манзилашон кормандони интизомӣ омада, як фарзандаш Муҳаммадҷон ва ду домодашро бурданд, то ҳол дар боздоштгоҳ ҳастанд. Наздикони Ҷаннатуллои Комил мегӯянд, мақсад аз ин боздоштҳо ин аст, ки пайвандон аз тариқи шабакаҳои телевизионӣ раҳбарони ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломиро маҳкум кунанд. Аммо мақомоти амниятӣ то ҳанӯз ин хабарро тасдиқ накарданд. Дар зимн, Додситони кулли Тоҷикистон бино ба маълумоти идораи омбудсмен ё ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон номаи хешовандони чанде аз маҳбусонро таҳқиқ дорад. Нома охири моҳи июн ба мақомоти Тоҷикистон фиристода шуда, дар он омадааст, ки наздикони маҳбусон дар як маъракагирии сиёсӣ мавриди сӯистифода қарор гирифтанд. Бо муроҷиат ба раиси ҷумҳур, додситони кулл ва ваколатдори ҳуқуқи инсон, муаллифони нома гуфтанд, дар телевизионҳои давлатӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ мунтазам матлабу навор ва филмҳое паҳн мешаванд, ки дар онҳо наздикони моро маҷбурӣ ба навор мегиранд, то зидди рақибони сиёсӣ истифода баранд. Ҳамчун намуна аз паёмҳои видеоии Ҷамшед Нарзуллоев, Маҳмадалӣ Раҳматуллоев, Ҳикматулло Сайфов ва Фарзона Сайфуллозода ёдоварӣ шудааст, ки чанде пеш ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ ва сарону фаъолони онро ба терроризм айбдор мекарданд. Суди ҳарбии гарнизони Душанбе фармондеҳи яке аз қисмҳои низомии Вазорати адлияи Тоҷикистонро барои сохтакорӣ ва баромадан аз ҳадди ваколат ҷарима таъин кардааст. Дар ҳукми додгоҳ омадааст, ки Маҳмадраҷаб Қурбонов аз ҳадди ваколатҳои хизматии худ баромада, бо мақсади ба даст овардани даромади муфт ба ҷинояти мансабӣ даст задааст. Номбурда сарбози қаторӣ Муҳаммадзариф Саидовро, ки зертобеаш будааст, аз иҷрои вазифаҳои хизматиаш озод карда, бо корҳои шахсӣ дар манзили истиқоматиаш ба таъмири мошинҳои шаҳрвандон сафарбар кардааст. Фармондеҳ барои ин амалаш 17 400 сомонӣ ҷарима шудааст, вале додгоҳ ӯро аз ҳаққи истифодаи вазифа маҳрум накардааст. Нимарӯзи 6 июл ду сокини ноҳияи Роштқалаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки яке 12 ва дигари 22 сола буданд, ба ҳангоми оббозӣ дар дарёи Шохдара ғарқ шуданд. То ба ҳол наҷотдиҳандагон ва сокинони маҳаллӣ барои пайдо кардани ҷасадҳо муваффақ нашуданд. Дар айни замон се ғарқшуда дар обанбори Барқи Тоҷик бо талоши ғаввусони дар вилояти Суғд буда наҷот дода шуданд. Ин ҳодиса рӯзи 5 июл иттифоқ афтода, ду нафари наҷотёфтагон ноболиғон буданд. омаданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд, аз оғози мавсими шиноварӣ дар кишвар бино ба риоя накардани қоидаҳои оббозӣ дар кӯлу дарёҳо беш аз 30 нафар ғарқ шуданд. Дар Тоҷикистон истеҳсоли симент кам гардидааст. Ин ҳам дар ҳолест, ки дар 5 соли ахир истеҳсол ва содироти ин нави маҳсулоти сохтмонӣ ба таври собит афзоиш меёфт. Бино ба иттилои Оҷонсии омории Тоҷикистон, дар 5 моҳи соли ҷорӣ дар кишвар 1,5 миллион симент истеҳсол гардидааст, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 3,1% камтар мебошад. Ба қавли манбаъ, дар ин муддат беш аз 500 ҳазор тонна симент ба хориҷа, аз ҷумла Ӯзбекистон, Афғонистон ва Қирғизистон бо маблағи зиёда аз 20 миллион доллар содирот шудааст. Мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Душанбе дар пайи шикояти як ҷондухтари 20-сола сокини пойтахтро боздошт намудааст. Валиҷон Бекзода ба он муттаҳам мешавад, ки рӯзи 3 июл дар яке аз кӯчаҳои Душанбе ин ҷавондухтарро ба наздаш даъват карда мехоҳад якҷоя ба ягон мавзеи фароғатӣ бираванд ва чилим бикашанд. Вале духтар пешниҳоди Бекзодаро, ки бори аввал дида буд, рад мекунад. Дар пай дастгиршуда дар ҳузури дигар дугонаҳояш ҷабрдидаро дашном дода, аз мӯи сараш мекашад. Бо назардошти ин ҳолат бо ҳукми додгоҳ Валиҷон Бекзода бо ҷурми майдаобошӣ ба 5 шабонарӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум шудааст. Ҳамчунин ӯ ба руфтани ҳавлии боздоштгоҳ ҷалб гардид. Ва Ҳаким Фузайлов, собиқ сармураббии дастаи мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон, бар асари идомаи пандемияи коронавирус бошгоҳи футболи навтасиси Премер-лигаи Қирғизистон Каганати Ошро тарк кард. Бошгоҳ ба Фузайлов дар аккаунти расмии худ дар Инстаграм арзи сипос навиштааст. Дар охири моҳи июн Иттифоқи футболи Қирғизистон эълом кард, ки қаҳрамонии кишварро 11 июл дубора барқарор мекунад, вале ба иллати якбора зиёд шудани шумораи беморони гирифтори коронавирус дар ҷумҳурӣ тасмим гирифт оғози мусобиқаро ба таъхир гузорад. Ҳаким Фузайлов, ки мавсими гузашта сармураббии дастаи Истиқлоли Душанбе буд, баъди он ки бозии даври охирини марҳилаи гурӯҳи ҷоми АФК 2019-ро дар гурӯҳи Д дар майдони худ бо тими Алтин Асири Туркманистон бо ҳисоби мусовии 1-1 анҷом дод ва аз ҳаққи ширкат дар даври баъдии мусобиқа маҳрум гашт, 27 июн бо хоҳиши худ аз вазифааш истеъфо дод. Хуб, бинандагони азиз, ин чанд хабари тоза буд, ки ман хостам дар ин соат барои шумо бигӯям. Фаромӯш накунед, 3 соат пас ман шуморо бозам мунтазирам бо гузоришҳои тоза дар барномаи хабарӣ. Ташаккур, ки бо мо ҳастед. Худро эҳтиёт кунед ва рӯзи хубу бо барорӣ дар пеш дошта бошед.